पुलिस हमारी बात, गाय हमारी माता, पुलिस हमारी बात. дар иёлати мадҳя прадеши ҳиндустон боз як ҳодисаи зороварии полис сабт шуд ки дар он ду мусалмонро латукуб карда маҷбур намуданд ки бо иттиҳоми куштани гов дар кӯчаҳо роҳпаймоӣ кунанд. дар навори нашршуда дида мешавад ки полис ба ин мардон зарба мезанад ва онҳоро водор мекунад ки дар кӯча ҳаракат кунанд, дар ҳоле ки онҳо шиорҳои ба мисли гов модари мост ва полис падари мост садо медиҳанд. фишор ва таъқиби мусалмонон дар ҳиндустон таърихи тӯлонӣ дорад, аммо пас аз ба қудрат расидани ҳизби Бхаратия Ҷанната таҳти роҳбарии Нарендра Модӣ дар соли 2014 ин раванд шиддат гирифт. дар 10 соли охир ҳодисаҳои линчкунии мусалмонон бо баҳонаи гӯшти гов афзоиш ёфтанд. соли 2019 қонуни нави шаҳрвандӣ қабул шуд ки ғайримусалмонони муҳоҷирро шаҳрванди Ҳиндустон эътироф мекунад, аммо мусалмонҳоро истисно менамояд. ҳуҷумҳо ба масҷидҳо ва манъи ҳиҷоб дар баъзе иёлатҳо зиёд шуданд. манзилҳои мусалмонон зери баҳонаҳои гуногун тахриб шуданд. онҳое ки зидди сиёсати ҳукумати ҳиндутва сухан мегуфтанд таъқиб ва боздошт шуданд. дар як ҳодисаи дигар ҳиндуҳои фанатик бо шамшерҳо ва чӯбдастҳо назди масҷид ҷамъ омада бо баланд садо додани мусиқӣ ва бо шиорҳои буддизмӣ бесармуборӣ ба намозгузороне ки намози таробеҳ мехонанд халал расонданд. фишор ва таъқиби афзояндаи мусалмонон дар Ҳиндустон боиси нигарониҳо дар бораи амнияти онҳо дар пасманзараи густариши идеологияи ҳиндутва шудааст.